салом алейкум ба ҳама. Ман Мухторова Хадича, директори ширкати Феберлик, ки дар муддати кӯтоҳ звани директориро гирифтагим, аллакай вице-директории хидмат дорам. Ҳамчунин мо ҳаракат мекунем, яъне ки ман ҳатман ҳаракат мекунам ки айтагам директории олӣ бироянд ва боз ҳам званиҳои баланда худам бигирам, яъне ки бо ҳамроҳии команда. духтаре ки мехоҳем кор кардан, мисли ман ба доходҳои хушрӯ буромадан, званиҳои нағз гирифтан, зиндагии худро дигаргун кардан, марҳамат дар номерои ватсапи ман менависем ва ҳамроҳ бо мо кор мекунем. Меравем аку распаковка. Духтаро якум распаковкаи ман кофеварка, гейзерная кофеварка. Айрое ки ман кофе пухтанро дӯст медорам, барои ҳамон ман кофеварка заказ кардам. кофеҳои турецки беҳтар нағз мебинам, ки кофеҳое ки вот именно сваривать мекунӣ баъд менӯшӣ, беҳад дӯст медорам. ва давненько мехостам ки кофеваркая заказ кунам ва инаҳа ахир кардам, кофеваркаи беҳтарин хушрӯ заказ кардам. дидем ки худаш як усули тайёрканиша дора, яъне ки бо насиб боша ягон видео мекунам ки тарзи тайёр шуданашам нишон медиҳем, чӣ хел тайёр кардани кофеам.